ҷаҳонгир маҷидов 22 сола паҳлавони кишвар муқобили рақиби 23 солаш Ганченко Станислав аз Украина куштин мегирад. паҳлавони Украина бо сари баста. Ганченко ба майдон баромадааст. Станислав ҷаҳонгир маҷидов бошад муқобили рақобатро шурӯъ кард. соли 2022 ин паҳлавони Украина аз 5 набарде гузарондааст. 4 маротиба дастболо, 1 маротиба бохтааст. 2021 бештар куштин гирифта буд. 14 рақобати сатҳи ҷаҳонӣ дошт. аз ин 14 рақобат 7 бурд ва 7 бохт дорад. ҳоло шидо барои ҳарду. Рамзиддин Саидов нишон медиҳад. боре ин паҳлавони украинӣ бо паҳлавонони мо дар вазни то 90 кило куштин нагирифтанд. Маҷидов як вақто рақами 1 ҷаҳони куштини ҷудои наврасон буд. Ганченко бошад. ҳуҷум ба самти ҷаҳонгир мекунад. бояд ҷаҳонгир такя ба усулҳои куштини мелиам кунад. қаду қомати ҷаҳонгир маҷидов барои куштин гирифтан бисёр хуб аст. гарчанд ки Ганченко ҳам аввалин партофт ва қувва басандагӣ намекард. шояд барои ҷаҳонгир хуб буд шевае ки ихтиёр кард. ин шакл барои ҷаҳонгир маҷидов хеле қулай буд. Рамзиддин Саидов ҳоло ҳаҷме барои Ганченко ва Маҷидов мекунад. дасти чап дасти рост медиҳад Маҷидов. дасти чапи рақибро барои дар афтодани ҳолат шояд шидои навбатӣ барои ҳарду паҳлавон орад. ана акнун шумораи шидоҳо 2-2 аст. хатар баҳри бохт дар шидои навбатӣ бояд намунтазири шидо шуд ва партофте бошад ки имтиёз биёрад. ин ҳамон фарин ҳамин навбат бисёр хуб буд. бисёр ҳолати хуб буд. метавонист ки дар ин ҷо ҷаҳонгир ҷавонии худро нишон медод. ҳолати боӣ кардан тариқи гиребон нашуд. ҳаракати ӯ бисёр олӣ буд. ба ҳар ҳол меравем. ҳоло вақт ҳаст. аммо шидо кори ҳарду паҳлавону каме нодида кардааст. хуб гаштае баргашта кори ҷаҳонгир нисбат ба саршавии мусобиқот хубтар аст. ҳолати такрорро нишон на инҷо набуд, баръакси ҳол шуд. бубинед ҳамин лаҳзаро ман бисёр олӣ хостам. фақат пой дар он ҷо каме раҳо шудааст. чиёи пештара вагарна бисёр хуб мешуд. ҳоло Ганченко ҳам қадар қуввааш зиёде нест ки на бояд фалшатакаро ба кор набарем. шояд миён баст камар гирифтан ҳам қулай бошад барои ҷаҳонгир. аммо барои чи дасти ростро медиҳад. дасти ростро бояд надиҳад барои рақиб, чунки доимо дасти рақиб. аммо аз боло ҳам аз боло доштан ҳам имкониятро додан аст. ҳаҷме мешавад. бояд мубориза бурд. набаромада аз минтақаи зард. қаи зард баромадан маънои шидо. аммо ангуштам бояд ба дохили остин накард.
Орабек Ганченко дар он ҷо садо мекунад барои шогирд. оҳо, фалшатакҳо ба кор намераванд. Ҷоҳонгир бояд ҳаракат кунад. чанд сония дигар боқӣ мондааст то ки онҳо дар Golden Score гӯштин гиранд. бале, ҳеҷ гоҳ хастагии худро бар муқобили рақиб бояд нишон надод. Golden Score меравем. на хаста шудаем. камфаол набошем ки шидои сеюм хатар дорад. хуб, инҷо як партофти дигар. ҳатто Аббос ҳам аз паҳлу барои Ҷоҳонгир каф мекӯбад. оҳо, ин фалши атакҳо ҳастанд аз ҷониби Ганченко. бубинед, хаста шудам, бояд ҳуҷум кард. бояд хастагии худро нишона дод. аз ҷои бархостан ва мубориза бурдан аст ки шидои сеюм таҳдид баҳри бохт аст. дидед, Ганченко акнун ба марҳилаи навбатӣ меравад ва Ҷоҳонгир Маҷидов аз хастагӣ дар муқобили рақиб мебосад. Next contest, the second round.